коргарои ширкати Фаберлик, ширкати Атоми, касое ки через приложенаи докодемо пул ба даст меоре, пули ҳаром, хуб гӯш андозе. Як-ду наворе ки дар бораи ҳаром будани ин чизҳо вақте ман партофтум, баъзе коргарои ҳамин ширкатҳо ва ӯ касое ки через ҳамин приложена пули ҳаром ба даст меоранд, изҳори ногуворӣ карда аз пеши худшун иқадар дар шариати парвардигор ҳамин хел гапҳои гап задагиянд ки субҳаналлоҳ, гӯё ин ки ягон муфти аъзами ягон давлати калон бошанд. аз аллоҳ битарсед бародарое ки дар шариати парвардигор аз пеши худтун гап мезанед. ман барои шумо ҳадиси паёнбари худоро гап мезанам, усул ва қавоиди шаръира барои шумо баён мекунам ки шариат ана ин хел усулу қоида гузоштагиай барои тиҷорат кардану барои фоида ба даст овардан, ки ӯ усул ва қавоид манбаъаш ҳадиси ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламай, вале шумо аз пеши худтун гап мезанед, ба ақли ноқиси худтун дар ҳалолу ҳароми парвардигор сухан мегӯед. ҳоло он ки як китоби динира дар умри сартун хондагӣ нестед, шариати парвардигора аслан намефаҳмед, аз шариати парвардигор бӯе бурдагӣ нестед, дар умри сартун як саҳифаи қуръон шояд хондагӣ набошед, вале дар ҳалолу ҳароми парвардигор сухан мегӯед. ман шуморо аз азоби аллоҳ метарсонам ки дер ё зуд шуморо домангир мешавад. ӯ касое ки ҳаром хӯрданд, дигароро ба ҳаромхӯрӣ даъват карданд, онҳо аллакай пушаймон ҳастанд. худованд ӯ касоеро ки дар дунё ҳаром мехӯранд, дар ҳамин дунё ҳам наказат чӯ мекунад. ира шумо интизор шавед. шумо ӯ лидерҳо, ӯ директорҳое ки дар ширкати Фаберлик ӯ қадар дову даста доранд, ҳар рӯз зиндагии шахсии худшуна барои шумо реклама мекунанд, шуморо месӯзонанд, шумо фирефта ва фиреби онҳоро нахӯред. ӯ мол нест мешавад ва гуноҳаш дар зимма боқӣ мемонад. ира яқин бидонед ки оли рӯзи ҳисобу ҷазо нарасидааст. рӯзи ҳисобу ҷазо нарасидааст оли, ва худованд дар ҳамин дунё наказат мекунад аммо касоеро ки ҳаром мехӯранд ва дигароро ба ҳаром хӯрдан даъват мекунанд. ман ҳайрон мешавам ки ман барои шумо сухани паёнбари худоро мегӯм, вале шумо эътироз мекунед, гӯё ин ки ҳамун суханҳои ки ман баён мекунам аз пеши худам гап мезанам. шумо ба ман мушкилӣ надоред бародаро ва хоҳарои азиз. шумо бо суханҳои паёнбари худо мушкилӣ доред. агар шумо масалан ин суханҳо нафрат доред, аз суханҳои паёнбари худо нафрат доред, иро яқин бидонед дига. ҳар касе ки агар каме зарраи имон дора, ҳамун наворҳое ки ман барои ширкати Фаберлик ва ё ки барои ҳамун приложенаи докодема баён кардам, иллатҳоша, сабабҳоша, инсони имондор ба диққат гӯш мекунад ки ин гапа айгиҷо гап мезанад, баъдан як хулосае мебарора. инсони имондор як ҳадисе ки ман баён кардам барош басандае ки ҳамин кор ҳаромай, биё бес ҳамин кора тарк бикунам, ба хотири аллоҳ таркш бикунам ва як даромади ҳалол ба даст биёрам ки фарзандума ман аз ӯ моли ҳаром мехӯронам. аз аллоҳ битарсед бародарое ки ба ин кор дигароро бо ҷалб мекунед. гуноҳи ҳамуқа мардумеро ки шумо ба ҳаром онҳоро даъват мекунед, гуноҳи онҳоро ба зимма мегиред. хусусан ӯ касое ки дар ҳамин ширкати Фаберлик директор ҳастед, аз аллоҳ битарсед. ман барои шумо дар охир як ҳадиси ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллама баён мекунам ки паёнбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд ки ӯра имом Аҳмад ва Абу Довуд баён мекунанд. ҳуббука шайъа юъми ва юсим. касое ки дар ҳамин ширкати Фаберлик директор шидагӣ ҳастед, дар ҳамун приложениҳое ки докодемо шумо масалан дигарҳоро даъват мекунед ва аз шоти дигарҳо бо пул ба даст меоред, хуб гӯш андозе ки шумо чӣ кор мекунед. ҳамун фоида, ҳамун ҳаром пули калоне ки шумо ба даст меоред, чашмои шуморо кур кардагиад. паёнбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд ҳуббука шайъа юъми ва юсимму. як чизеро вақте ки дӯст доштӣ, чашмота куру кар мекунад ки ҳарчанд агар сухани паёнбари худоро ҳам барои шумо баён кунанд, шумо ҳаққа қабул намекунед дига. ман шуморо ба худо ҳавола мекунам.
هر دشنام و حقارتی که میکنه کردن بگیره. در روز حساب و جزا من با شما وا میخورم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.